4 جمله ответ. Да, мега хайф ишки покум. Камера даққатит беги хайф меша кадро калазар. Раҳмат акай доди худодам. охирон баъд лихма дар Питер бигзаронам. мо рафта будем бародароҳо худи тарафи Фахробод Лаҳур додарагуна хабаргирӣ солдатора ва ҳамҷода як репаки деона барои худшона хондем барои имина сарбозора видео кардем дар ютуб каналмон биромадай бародаро бидроин амҷа силкаша ҳамонум амҷа якда биҷиқен мепартоятон тамошо кунен ва баҳо битен да мақсад дастгирира 1 миллион обод бошед. салом дӯстон, канали Ҳамза ТВ конкурси худша оғоз кард. Шоҳҷоизаи ин бозӣ ваз 2109 ва боз 20 конверти 10, 5 ва 3000 рубля. Ва касе ки аз ҳама зиёд билет мехарад рӯзи финал соҳиби $300 мешавад. Ва боз касе ки айноми ман 10 билет мехарад як билети дигар тӯҳфа. шитобед, шояд соҳиби ҳамон мошин шумо бошед. хуб ай қадимулаём ҳеҷ як саве ки тарафи мо меҷака беҷавоб намемона ишам паям дигар видеош 4 ҷумла ответ дар тӯҳмати номардо ҳеҷ кадароиш накунем худаш дард дора медура тамошош мекунам шен галубоё. Ассалому алайкум сензор хеле гироми қадри мо ман чӣ мехоҳам бигӯм баёни ҳама одамое ки мо қатишон ҳамкорӣ мекунем раҳмат акай доди худодам ки камбешам битона мақсад коре мекана ки нои моро зинда нигоҳ дора ва мақсад як видеое мекуна як чизое мекуна ки мақсад назари мардум фуромӯш нашем ва як чиз дама фақат против ки ҳамун ҷода ба ҷои маълим ники мара нои мара менавиш ё беҳтар буд мақсад акай доди худ шо кадай чӣ видео кадай насилкаш нашоти мо кадай бидрои худон тамошош кунен Салам алейкум, good evening, родной. Бо ҳами сар форма, бо гап чап ждат кунен. Ройса ждат дорем, 5 минут пас мераса съёмки. Насиб боша. Ассалом, эй гули лола. Бай. Салом алейкум бачако, созен хубен, саломатиётон хубай. Ма ака ждат доштум ки охирон баъд лихма дар Питер бигзаронам аз сабабе ки мисол замонаи хуб не ки бадану дамо и калима уже шиор шидай дамо баъзеҳо мегану кор гузашт давно ай сари нав батла хостиня хулигану ай тае ки хоф ай мо байни абро камера даққатит беги хайф меша кадро калазард душкат бенамёка сар дод ҳама дасто боло ки пулемёта сатро яв кам кам бенем элегантам аз ғам даже барои динозаврама дорум капкам кам кам недвора кандама кам кам велкам ай замин аз колката ҷамкам варақ бисота бинависи дарум тарадалу бои зоти батл мезанаду дарам фақиро неста камбағал сума метандар либосои қимата датанад метандар дар районто интизори треки навман дар тикток чевайтира қызиқтар айбат кун сари зар тайёри табин ва сарта рафтин қатите бе даст фурота мегирим парти Ако боя ба бибинам? الله میگینم و قلب دا عاشق شده میگه حیف عشق پاکم ستارستش کده ستارستش نگینه نایده میگه حیف عشق پاکم نگینم و قلب دا میگه اپا نگینه هم ستارش همیره بین که خیلی بازا درست یه بارگه دا ایجا تبریک بارکه ما هم میبینه ده اپا؟
خیلی شیشی تمام مطرح میخوایم برادر من خودم روز درست را جای کار دارم میبینم کوچ خیلی گوش میکنی این روز زبیتون شهرم نمیشیده خیلی کش قد چق کسته دیوونم میکنه شبو یعنی گوهی تقتی ما مستم شبو با دروغ دل ما کندی ای پیشم اوسم میخندی چشمکو ایت قشنگی عشقی مت بسد رنگی Dam gitu dami tulu ai nafsu chikasta ku prugdo